салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон. аввалан ҳазор раҳмат ки то имрӯз дастгирӣ мекунем ва дастгирии ниёзмандо ҳастем. бародари азиз, хоҳарои азиз, модарони азиз, модарони падаро, хоҳарои ки ғариб ҳастем, имрӯз якҷоя ҳастем ва дастгирӣ мекунем. ҳаматон да ҳазор раҳмат ва ҳазор раҳмати калон ки мақсад суханҳое ки дар комментария менависен, ҳазор раҳмати калон. چی فکر عقیده دارین در کامنتاری بدرین بنویسین. هر یک کدومتا میخوانم برادرای عزیز. به نهایت خرسند میشم که سخنهای بهترین در کامنتاری برای ما مینویسین. امروز برادرای عزیز یعنی خواستم برایتون برادرای عزیز بلیطا را نرخش بگم. ای همه روزای ارزانی همین ماه اکتبر برادرای عزیز. خوب گوش کنید برادرای عزیز. اول خواهش میکنم اگر امکانیت داشته باشین ламу лайк монем, подписаться кунем, видео дар ҳама ҷо паҳн кунем ки бародароиде ки билет дар кор бошанд, марҳамат ана ҳамин номери поён ҳастай дар WhatsApp бинависем бародари азиз. иншоалло ки мо дар хизмат ҳастем. авиакасаи муҳоҷирон шербачо мерем нархи навои билетора ва ба шумо мегум, шумо бошен гӯш мекунем ва дастгирия фаромӯш намекунем. худо ҳаматон нигаҳбон боша. рафтем Москва, Душанбе, бародари азиз. Аз мақсад айҷоз ма гуфтам ай ҳама арсени арзон шуда мегӯям, ҳамин ҷо боло ай нарху. Москва, Душанбе аз 16700 рубл сар мешава ҳамин моҳи октябр. Москва, Куло боша ай 14700 рубл сар мешава. Москва, Қурған боша ай 16300 рубл сар мешава. Москва, Хуҷанд боша ай 15300 рубл сар мешава бародари азиз. ана бародари азиз аз Тоҷикистон и тараф бу. Душанбе, Москва 13700 рубл. аз Кулоб, Москва 13400 рубл. Қурған боша Москва 13000 рубл бародари азиз. Хуҷанд боша Москва 14200 рубл бародари азиз. ана бародари азиз, ана бо дигар шаҳрҳо мерем. аз Қурғонтепа, Новосибир боша 7900 рубл бародари азиз. Новосибирск, Қурған боша 11400 рубл бародари азиз. бо дигар шаҳрҳо мерем. Душанбе, Самара ай 13800 рубл сар мешава. Самара, Душанбе боша ай Самара, Душанбе боша ай 15800 рубл сар мешава бародари азиз. Новосибирск, Душанбе 15900 рубл. Душанбе тарафи Новосибирск бошад 8900 рубл бародари азиз. Душанбе, Санкт-Петербург, Питер мегем бисёриё 18200 рубл. Санкт-Петербург, Душанбе боша 21800 рубл бародари азиз сар мешава. барои хабардари азиз, касои билето дар кор боша моҳи октябр бародари азиз ҳамин нархи наво ёфта метонен. мақсад бародари азиз бо пешакӣ мегӯям ки шояд ки нархи наво пагада бо дигар шава. баъд бисёриё мегӯянд ки чӣ ба дар видео на ин нарх гуфтӣ ё ки 3 рӯз баъд ё 4 рӯз баъд ҳамун нарх да нестем мега. мақсад бародари мақсади асосии видео ҳамин ки ҳамин рӯзои бо пага дигар мешава, бо пага дигар мешава, қимат мешава, арзон мешава, ҳар хелай. шумо метонед бародари азиз дар ин WhatsApp-и мо муроҷиат кунед. иншоалло ки мо нархи навро бо роҳитон мекунем. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон ва ҳазор раҳмати калон ки суханҳои беҳтарин дар комментария менависен. ҳазор раҳмати калон. хоҳиш аз шумо ҳаму лайку подписаться кунед ва дар имо, фейсбук, одноклассник, WhatsApp чӣ сайти дорен видеоро паҳн кунед ки шояд ягон бародар билет дар кор боша. мақсад ин видеоро мебина, ба мо муроҷиат мекунам ва билети ӯро мерасонам. баъдан як чӣ гуфтанӣ ҳастам барои дигар ҳамин ҳамкорое ки авиакас ҳастем. дар чанд наворо дидам якдигара паст мезанем. дигар билетҳо дидем, фалонҷо фалон кор, фалон кас фалон хел билетай. ҳамин бародарои азиз як чиз мегӯям ки дар охир ҳамин қуввати хубӣ надорем, бадӣ накунем. худтон клен надорем, худтон кор кардан наметонед, як кас дигара пас назанед. ай дигар авиакасҳо немечи хеле шид меган, аз дигар видео кайсан ки аз дигар авиакасҳо фалон чӣ шид, фалон кор шид.
барои бародарои азиз чӣ ном дорад, якдигара пас намезанем, илтимос хоҳиш мекунам, пас назанем якдигара. Ҳамин